ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, агар ба шумо ё шиносои шумо гузаштани граница дар кор бошад, пас мо ба шумо дӯстони худ Акай Умед ва Акай Ғуломро тавсия медиҳем. Ин дӯстони мо аллакай тӯли чанд сол мешавад ки дар хизмати мардуманд ва дар ин соҳа таҷрибаи калон доранд. Шуморо шофёрҳои таҷрибадор бо мошинҳои худ бароҳат ба граница бурда меоранд. Барои ҳамин худи ҳозир ба номерҳои дар рӯекран буда занг занед ва бо ин дӯстони мо граница гузашта ҳуҷҷатҳои худро хуб кунед. Роҳи сафед. чемпиони пешинаи вазни миёна UFC Шон Стрикланд боварӣ дорад ки дар вазни миёна танҳо ӯ чемпион Ҳамзат Чимаевро шикаст дода метавонад. ин муҳорибаи калон мешавад ва эҳтимолан ман ягона шахсе ҳастам ки Чимаевро шикаст дода метавонам. Ман сидқан боварӣ дорам ки Хернандес дар гӯштин аз Ҳамзат дида зуртар аст. Стили ӯ, суръати ӯ дар муҳорибаи панҷраунда ба ӯ бартарӣ медиҳанд, лекин дар стойка Чимаев зуртар аст. Умуман барои ман аҷиб аст ки UFC бо Чимаев чӣ корҳо карда истодаанд. Шумо дар тахт касеро шинондед ки дар як сол як маротиба меҷангад, ба монанди Мадонна рафтор мекунад ва ӯ бо ин камарбанд бекор менишинад то он вақте ки ӯро маҷбур накунанд ки камарбандро ҳимоя кунад. Ба ӯ муҳорибаҳо дар кор нестанд, чунки ба ӯ мошинҳои қимат туҳфа мекунанд, пули зиёд медиҳанд. Ҳатто агар ки ӯ ба муҳориба барояд ҳам ягон кафолат нест ки дар лаҳзаҳои охир ӯ ягон осеб нагирад, гуфтааст Стрикланд. Хотиррасон мекунем ки аллакай рӯзи 22 феврал дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night Шон Стрикландро муҳориба зидди Энтони Хернандес интизор аст ки ғолиби муҳорибаи онҳо рақиби навбатии Ҳамзат Чимаев шуда метавонад. чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн ва ҳозира комментатор Дэниел Кормие боварӣ дорад ки рақиби навбатии Илия Топурия Ҷейсон Гейҷи мешавад. муҳорибаи Топурия зидди Гейҷи арзанда аст ки як ҳиссаи чунин турнири калон ба монанди кохи сафед шавад. UFC муҳорибаи Педи Пимблет зидди Ҷейсон Гейҷиро ташкил карданд ва агар ки Пимблет пирӯз мешуд, пас ӯ ситораи калон мешуд ки зидди Топурия ҷангида метавонист. Лекин Ҷейсон Гейҷи ғолиб шуд ва акнун UFC ҷангори амрикоӣ доранд ки соҳиби камарбанди муваққатӣ шудааст ва ба ӯ муҳориба моҳи июн дар турнири кохи сафед ташкил карда метавонанд. ҳама мегуфтанд ки барои чӣ ин шахс барои камарбанд меҷангад, на ин ки Арман Царукян. Акнун ҳамаи чиз айён шуд вақте ки Гейҷи камарбанди муваққатиро соҳиб шуд. Акнун пеш аз турнири кохи сафед мо чемпиони амрикоӣ дорем. Ин муҳорибаи ташкилкарда UFC барои онҳо бебохт буд. Агар Педи ғолиб мешуд, муҳорибаи ӯ бо Топурия муҳорибаи калон мешуд. Пирӯзии Гейҷи бошад ба мо чемпиони амрикоӣ дод ки муҳорибаи ӯро дар кохи сафед ташкил карда мешавад. Ман намефаҳмам ки чӣ гуна мо ин чизро дарҳол нафаҳмидем. Акнун барои ман ҳамаи чиз айён шуд, гуфтааст Кормие. Ва дӯстон, аз рӯи баъзе овозаҳо муҳорибаи Илия Топурия зидди Ҷейсон Гейҷи дар коркард қарор дорад ва метавонад ки моҳи июн дар турнири кохи сафед баргузор гардад. чемпиони вазни миёнаи UFC Ислам Махачев оиди ягона бохти худ фикрҳояшро баён кард. ҳар дафъа вақте ки мо пирӯз мешавем, мо алҳамдулиллоҳ мегӯем, чунки ба мо ин ғалабаро Худованд дод. Лекин вақте ки ман шикаст хӯрдам, ин мағлубиятро низ ба ман Худованд дод, то ин ки маро санҷад. Шояд ҳамон вақт ман иштибоҳ мекардам, чунки фикр мекардам ки бо ҳама ҷангида метавонам ва маро ягон кас ман карда наметавонад. Баъд Худованд ба ман нишон дод ки ту беҳтарин нестӣ, ту нав оғоз карда истодаӣ. Лекин ҳамон вақт ман чунин фикр мекардам, ман бо Ҳабиб тамрин мекунам, бо дигар чемпионҳои зали AKA ва маро ягон кас ман карда наметавонад. Дар муҳориба зидди Мартинес ман фикр мекардам ки синни соли ӯ рафтагӣ аст ва ман ба ӯ тамоми муҳориба фишор мекунам ва агар ки ман хаста шавам, пас ӯ аз ман зиёдтар хаста мешавад. Ман ҳатто нақшаи ҷангӣ надоштам, ният доштам ки танҳо ба ӯ фишор мекунам то ин ки ӯ хаста шавад. Лекин дар MMA як зарба ҳамаи чизро тағйир дода метавонад. баъди ҳамон мағлубият ман тамоман дигар ҷангвар шудам. Акнун ман бо ақлона меҷангам. шояд ҳамон вақт агар ки ман бой намедодам, ягон вақт чемпиони UFC шуда наметавонистум, гуфтааст Махачев. хотиррасон мекунем ки соли 2015 дар турнири UFC 192 Ислам Махачев дар муҳориба зидди Адриано Мартинес дар якум раунд бо тариқи нокаут шикаст хӯрда буд ки ҳамон мағлубият ягона бохт дар карьераи Махачев шуд. айни замон рекорди Ислам Махачев 28-1 аст. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед, ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.